Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Тобови ҷангори вазни миёнаи UFC Ҷо Пайфер ба Шон Стрикланд маслиҳат дод, ки чӣ гуна зидди Ҳамзат Чимаев бояд ҷангад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳама зарбаҳое ки Чимаев дар анҷоми муҳориба мезанад, ӯ ин корро танҳо ба хотири текдан гузаронидан мекунад. ӯ зуд гӯштин гирифтан мехоҳад, то ин ки рақиб хаста шавад. Дар 10 дақиқаи аввали муҳориба ту ё бояд бо ӯ дар маркази октагон ҷангӣ ва кӯшиш кунӣ, ки ҳама гуна зарба занӣ, ё бо стойкаи паст ҷангӣ, то ин ки ба ӯ иҷозати текдан гузаронидан надиҳӣ. Ана ҳамон вақт ту шанси хуб барои ӯро шикаст доданро пайдо мекунӣ, гуфтааст Пайфер. Хотиррасон мекунем, ки муҳориба байни Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд рӯзи 10 май дар турнири UFC 328 баргузор мегардад. Ана оиди худи Пайфер бошад, пас ӯ рӯзҳои сироҳатӣ гузашта Исраил Адесаняро шикаст дода дар рейтинг 8 зина ба боло рафта шашум рақами рейтинг шуд. Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Тобови ҷангори вазни сабуки UFC Бенил Дариуш оиди муҳорибаи унвонии вазни худ, ки байни Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи мегузарад, фикрҳои худро баён кард. Ҷастин Гейҷи бояд, ки муҳорибаро ифлос кунад ва ӯ ин корро карда метавонад. Чӣ гуне ки ӯ зидди Порие ҷангида буд. Дастин Порие техникаи зарбазании хуб дорад, лекин Ҷастин тавонист, ки муҳорибаро ифлос кунад ва ӯ бояд, ки ин корро зидди Топурия кунад. Майкл Ҷонсон зарбазании беҳтарин дорад, лекин вақте ки ӯ бо Гейҷи ҷангид, зарбазании ӯ на он қадар хуб менамоид. ҳама рақибон зидди Гейҷи чунин менамоянд, чунки Гейҷи ба онҳо зарбазании ифлос пешниҳод мекунад ва бе ягон техника зарбазанӣ мекунад, ба монанди садамаи мошинҳо. Гейҷи бояд зидди Топурия ин корро максималӣ кунад, то ин ки техникаи мӯҷзании Топурия ба кор наравад, гуфтааст Дариуш. Ногуфта намонад, ки муҳориба байни Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи рӯзи 14 июн дар турнири Кохи Сафед баргузор мегардад ва чемпиони пешинаи вазни сабук Чарлз Оливейра дар ин бора фикрҳои худро баён кард. ма ба сари камарбанд рафта истодам ва ма боз чемпион шудан мехоҳам, лекин ма содда нестам. моҳи июн муҳорибаи унвонӣ баргузор мегардад ва ма ҷангори эҳтиётӣ шуда метонистам. лекин вақте ки ма лагери тамринӣ мегузаронам, вазни даркориро мекунам, формаи даркориро карда ба он ҷо мерам, дар натиҷа бемуҳориба мемонам. чунки агар Топурия ғолиб шавад, ӯ ба вазни нимёна мебарояд ва камарбанди вазни сабукро озод мекунад. новобаста аз он ки ӯ камарбандро озод мекунад ё не, ма дар навбат барои муҳорибаи унвониам. ман намехоҳам, ки дар муҳорибаи онҳо ҷангори эҳтиётӣ бошум, лекин дар натиҷа ба ман моҳи июл ё август дигар рақиб диҳанд, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, аз ин суханҳои Чарлз Оливейра фаҳмида мешавад, ки агар Топурия ғолиб шавад, пас ба вазни нимёна меравад. ана барои камарбанди вазни сабук бошад, эҳтимолан Оливейра зидди Арман меҷанганд. аз ҳамин сабаб Оливейра ҷангори эҳтиётӣ шудан намехоҳад. ҷангори пешинаи UFC ва ҳозира аналитик Чел Сонен гуфт, ки барои чӣ муҳорибаҳои Ислам Махачев дигар шавқовар нестанд. ма фикр мекунам, ки ҳозир дар гирди муҳорибаҳои Ислам Махачев хайпи калон нест. Ислам ҷангори бузург аст. ӯ дар чунин сатҳи бузургӣ қарор дорад, ки душвор аст тасаввур кардан, ки ягон кас ӯро манъ карда метавонад. ва агар шумо боварӣ надошта бошед, ки ягон кас ӯро манъ карда метавонад, пас шавқи шумо аз чунин муҳорибаҳо нест мешавад, гуфтааст Сонен. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидем, Сонен боварӣ надорад, ки ягон кас Ислам Махачевро манъ карда метавонад ва мегӯяд, ки аз ҳамин сабаб муҳорибаҳои ӯ дигар барои одамон сахт шавқовар нест. лекин дӯстон, бояд гуфт, ки айни замон Ислам аз ҳама ситораи калони UFC аст. ҳозир дар рӯи экранҳои худ суханҳои Топурия баъди шикаст додани Оливейра, Чимаев баъди шикаст додани Дюплеси, Перейра баъди шикаст додани Анкалаев ва Махачев баъди шикаст додани Маддаленаро дида истодаед ва бинед, ки аз ҳама зиёд ки тамошобин дорад. аз байни ин 4 ситора Махачев аз ҳама охир баромад карда буд, лекин аз ҳама зиёд тамошобин дорад. ба фикри худи шумо дӯстон, ки аз ҳама ситораи калони UFC аст? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.